ما در مرکز جماعت دهاتی اوچقلعچه ناحیه باباجان غفورов قرار داریم. شب گذشته در این منطقه و سرحد که اون طرف ما به حساب می رود کمتر ناآرامی به وجود آمده بود. امروز باشد وضعیت در اینجا نسبتاً آرام است. حالا باشد ساعتی که ما در اینجا قرار داریم 11 می باشد. وضعیت تنج است. مردم آزادانه آسایشته در کوچه های این جماعت گشت و گذار دارند. вазъият шаби санаи 29 апрел дар очақалача ором набуд, зеро сарҳадбонони ҷумҳурии қирғизистон беогоҳии ҷониби сокинони осоиштаи тоҷикистон тир кушоданд. дар ин бора муовини раиси ҷамоати деҳоти очақалача абдуҳамид одинаев ба мо иттилоъ дод. ин ҷамоат бо ҷамоати деҳоти қулундаи ноҳияи лайлаки ҷумҳурии қирғизистон ҳамсарҳад мебошад. низои шаби гузашта ки пас аз нисфирӯзӣ соати 17:03 دقیقه آغاز گردید تا ساعت 22:30 دوام کرد. این عملکرد باعث فوت یک جوان 31 ساله آسایشته محلی گردیده است که نام و نسبش امیدجان یوسفوف می باشد. تقریبا ساعت 5:30 به یگان آگاهی از جانب سرحدبان جمهوری قرقیزستان و جانب سرحدبان جمهوری تاجیکستان تیر اولین کشاده شد و جواباً به این از جانب جمهوری تاجیکستان نیست تیرپرانی آغاز گردید. اوید به مسئله بحث‌های سرحدی گفته میتوانم که این سال 2019 ماه سپتامبر چونین یعنی به آگاهی از جانب سرحدبان جمهوری قرقیزستان تیرپرانی آغاز گردیده بود. این یعنی که بار اول نمی باشد در سرحد. аҳолии назди сарҳадии деҳаи очақалача ва махсусан кӯчаҳои ҳалимбобо ва баҳор ки ба марз наздик мебошанд ба ҷои бехавф кӯчонда шуданд. ин корро кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба хотири ҳифзи аҳолӣ ва ба таври сулҳ анҷом додани муноқиша дар сарҳад корбарӣ карданд. осеб дидаган зиёда аз 7-8 нафарро ташкил медиҳанд. мутаассифона як нафар шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрванди ҷамоати деҳоти очақалача юсупов умедҷон дар чунин чиҳо вафот кард. و خلق جماعت دیهاتی خودش نه تنها خلق جماعت دیهاتی خلق تاجیکستان آماده است که برای حفظ وطن خود از همه امکانات‌ها استفاده برد و در عین زمان در محافظت جماعت دیهاتی очақалача از کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان از دیگر قسم‌های سرحدی نیز سربازان و افسران جلب کرده شدند و در حالت آماده باشی قرار دارند. сокини 70 солаи ҷамоати деҳоти очақалача дадобек дадобеков мегӯяд ки имрӯз вазъият дар ин минтақа ором аст, аммо шаби гузашта то соати 22:30 дақиқа оромӣ вуҷуд надошт. вақтҳои охир ҷониби сарҳадбонони қирғиз бо ҳар баҳона махсусан тақсимоти об байни аҳолӣ муноқиша менамоянд. ҳодисаи шаби охир бори аввал набуда солҳои қаблӣ низ ба чашм мерасид. новбаста аз ин мардуми тоҷик ҳамеша дар рӯҳияи некии оини ҳамсоядорӣ зиста ба ҳамаи ин ғаразҳо бо таҳаммул муносибат намуд. ин амалкарди тоҷикистон ифодагари ҷонибдорӣ аз сулҳу осоиштагӣ мебошад. рӯзи гузашта вазъият вазбин буд. имрӯза ҳозир ба фақат беҳтар. ягон хел мана хай ҳимоятгарон омадагӣ ҳама ҷо тинҷ. ҳозир ба нақс. инҳо ки ҳозир як чанд сол боз мобои ҳамин ҷанҷол суполанг ҳаст. гӯё ин замини ваё бошад. лекин инҷо ман худам таваллуд шудагӣ. ҳаминҷо ба падар модари ман гандум мекошидан лалме. манами кӯҳ ба мо ҳамон гандумо ки таваллуд боя баристагӣ. имрӯз омада ваҳо соҳиб шудане. ман худам дарс надидам, мактаби сеяфан дарс медидам. боли дарс буд, мо монда омдем. раҳанда дарс ба ҷавоб шудагӣ буд. рава ҳамихелак бимкер тирпароништа хорафтаст. дар айни ҳол вазъият хеле ором аст. ҳама мана бо кори худ банд ҳастанд. деҳқонон бо кори худ банд ҳастанд ва мо боварӣ комил дорем ки вазъият ана ҳамин хел хуб мемонад. ҳар як ваҷабу ҳар як хоки тоҷикистони азиз барои мо азиз аст ва мо мехоҳем ки дар зери осмони софу беғубори тоҷикистони азиз оромона ҳамроҳи ҳамсояҳо зиндагии ором дошта бошем.
хушбахтона ҳоловаз дар ҷамоати деҳоти очақалъача ором буда, дар бунгоҳҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ кормандони тиб давоми 24 соат навбатдор мебошанд. Ин кор ба хотири ҳифзи саломатии сокинон роҳандозӣ гардидааст. Дар маркази саломатии деҳоти боғпарвар давоми якшаби охир 6 нафар муроҷиат карданд ки 4 нафари онҳо калонсол мебошанд. Сабаби муроҷиат баланд шудани фишор ба ҳисоб меравад. вазият дар бунгоҳи мо ман дини ваянда будам, навбатдор будам бо ҳамроҳи Тухтаев духтур Тухтаев Акмалҷон то пагрӯза вайба истодим, навбатдорӣ кардим. То саҳара 5 нафар майда бачаҳо буданд, 4 нафар калонсоло буданд. фишори баланди хун кардӣ. мо ҳамошон ба ёрдами аввалии худро расондем. дар ҷамоати деҳоти очақалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 25 000 нафар аҳолӣ зиндагонӣ мекунанд. ҷамоати очақалъача асосан бо ду деҳа, деҳаи Мақсад ва Интернационалисти кишвари ҳамсояи Қирғизистон хатти наздики сарҳад дорад, ки масофаи умумии он 21 километрро ташкил медиҳад. ҳузурши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти Хабар.